Ана ҳавоям хунук шуду баъди вай. Ана ку баъди бе, Нозимҷон. Хата гарм шуда ко. Умарҷон. Шумо дигар лавоба ки дигар меонем. Не, костёр кади, костёр. Ин тайёри мана костёр ба. Ана Фаррухҷон, агар ибат кана, ки сурхони сар мекунем, Фаррухҷон. Гул даста. Гул даста. Миёнми. Бид Ҳасанако як қапшоқ. Пастако кастёр дагронтон. Ҳасан ако. Чину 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 чин. Пахта чину чин. Чину чин. Ало дарию. Ман каронда майдон пахта чин. Вай канаҷа гашмин. Уни қазас кӯшида гарфда шин. Гарвиди шин. Ёр ҳей. Аввал зи Худо гӯям, дуюм зи Расул, дони Муҳаммадаш ба олам машҳур. Ай тоба ёри. Ҳасан ака. Ёри! Ман рафтам ба шоҳи зинда, сар мемонам аввал зи Худо. Гӯяму. Дуюм зи Расул, як номи Муҳаммадаш ба олам машҳур. Ай тоба ёре. Ёри! Раҳмат. Мизоҷ кардӣ. Миёбра. Мизоҷ бас ниски шаношан. Борон бордос. Як якта ҳавз медороитон ба даст инҷа. Ки агар мехабар Фаррухҷон як ба ҳама мебурад. Якта одам, якта одам, якта одам гай маҳия кушта, доиста калаша фақир ба тиқонда кушта. Калаша оба тиқонда. Калонаш бо як марти. Маҳия кушта доиста. Ҳасан ака, якташ майи фурӯхтаст. Майи мефурӯшам, майи мефурӯшам та. Майи свежий гуфтаст. Ҳамчун майи то қадр берад, ин атворот кардиги.